бардорҷонои ман тамошо кунед анаки пурсия истода буд бозиятаи дигар сабсафедак Hyundai Avante HD соли 2007 аст бардар. Нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Мошин албатта ки Корея мотор 1.6 бардар 6-7 моҳ ҳуҷҷат ҳам дорад. Нархаш 80 000 гуфта истода гирдам. Барои шумо бардорҷоно 77 000 сомон розӣ кардем. Нархи беҳтарин аст. Биёед аз наздик тамошо кунед. Кондитсионерош заводяши пул дорад бардар. Пул токиди хуб заводской не аз Корея хеле омада аст. Иди Корея омада будам. Хуб бардар пул ташкили заводӣ мешавад. Мошинча хушрак аз вагон як даст каштаги аст. Беҳад тоза хушро таъриф карда истодам. Барои ин бардарон фикр мекунам 77 000 сомон бар нархи беҳтарин аст. Бисёр бачаки хуб аст бардарон фойдашна. Дискачошон фасон балоношон дар ҳолати хуб. Биёед аз наздик тамошо кунед. Боз бояд ки ягон майда арзон дар бардар. Барои ин биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед гирид бардарон. Бай аст. Хубаш аз салони мошин маълум аст ки бисёр бачаки баинсоф бачаки хуб аст ойбаш бардарҷонои ман. Ана аз ин хеле одам мошин гирид агар баракат меоид бардарон. Чиша гап занем ана дигар. Кожни рул, мультирул бардарон, мониторчоша бинед чихе, мониторчои Android зада гирид. Климат контрол дорад бардар. Обогрев сидени ҳам дорад. Подсветкачои салоноша бинед чихе хушрак. Пробегаш бошад агар таги 200 000 километр гаштаги аст. Ратной пробеги худаш аст. Видео регистратор ҳам дорад бардарон. Хеле аст аз хайр срочно фарохта бошад. Успеет кунед, варианти беҳтарин аст. Лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. Бо эҳтиром Авто Дубай теҷи. Бай аст мошин. Бай. Бардорҷонои ман ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат, тамошо кунед. Бозиятаи дигар Lexus RX 450 гибрид. мувофиқи талаб бардарон бисёр гибрид мепурсед, ана барои шумо гибриди хушрак гуфтагем. Хуб ин мошина бардарон нархша 220 000 сомон гуфта истода гирдам. Гуфтем не қиматтар аст 220 000 ба. Барои ки солаш 2012 даст бардарон. Не ки ҳолаташ бардарҷоно беҳтарин ҳолат ба идеалин аст мошинча. Нигоҳ кунед қадду қомати мошина 205 000 сомон барои подписчикои худам розӣ кардам бардарон. Кузовҳош тоза хушрӯ, ягон камбудӣ надорад, се қабат шумализатсия кардаги бардарон. Мошина бовар кунед хушрӯ нигоҳ кардаги хушрӯ агар аз худ кардаги номерошам хушрак падарка барои шумо аз номи канали мо 205 000 боз албатта муомила дорад. Диска баломуш напанав аст бардарҷоно. гибридош 100% салони ҷигари аст бардарон. Салона нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. Бай гуфта ана лексагион агар мешавад. Ана хеле марҳамат пешошам тамошо мекунед бардарон. хеле чӣ дорад мошинчаи мо. хуб навороташ не ки наворотои хушрӯ бардарон. Проекция дорад, нишон метиҳам. хуб винкод занед бинед ябор на винкодаш кожаош беҳад дар ҳолати хуб аст. рулош ҳам нигоҳ кунед бардарон. рулош бардарон рулои навҷи рестайлинг дасти мошинча охир. нигоҳ кунед стопош рул ҳам маҷош бардарон рестайлинги аст. бо винкода ябор худатон занед бинед бардарон. марҳамат фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай теҷа бошед. як ду моҳ танировка ҳуҷҷат ҳам дорад. 205 нархи беҳтарин ба рестайлинг бошад. винкода занед бинед чӣ гап аст занед. лайка фаромӯш накунед. бардорҷонои ман марҳамат тамошо мекунем. бозиятаи дигар Toyota Voxy. Бале Toyota Voxy соли 2011 мошин японка. Бале японка мешади Voxy чӣ бардарон перекидка мешад албатта. мотор 2.0 мотори Valvematic аст бардарон. ҳолати беҳтарин кати мошин бисёр дар ҳолати хуб аст. чӣ хеле ки дар навор дида истодед бардарон. ин мошин се қатора аст. 7 ҷои нишаст дорад хато накунед бисёртар. бисёр кушоди хушро аст мошин бардарон. аксарият мошинои 7 нафара бардарон сеюм қатораш маҳдаг мешавад. одамои бузбалад ҷона мегирад медонед. ана ин бошад бардар ранги автобусча аст. ҳама сиденёш кушод аст. бисёр бароҳат мешинед. сафед трёх компонентӣ. баъд бардарон экономични аст. бисёр мошинча экономични камрасода ки хуб аст бардарон. рости гап ябор биёед бинед аз наздик ябор касе ки ҳамин мошина дорад ва ҳай мекунад аз ҳамон бародаро ябор пурсед бардарон. ба шумо гуфта метиҳандам сеюм қатор сиденча бардарон херос карда мешавад. нигоҳ кунед инҷаш ба 4 нафарам ба ҳазур ҷо мешавад бардарон. 4 ойна албатта электропакет кондитсионерош яхкам будӣ надорад бардарон. ана солаша гуфтем 2011 5 моҳ танировка 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. мониторои калони хушрӯ Android задаган. пробегаш 150 000 километр атрофи бардарон. оҳо камераи 360 градуса установка кардаги бардарон. бисёр хушрӯак омадаги аст. подстаканникчоша бинед. мошинча бардарон хушрӯак нигоҳ кардаги. нархша 105 000 гуфта истодаги дорам. барои шумо срочно бардаршумо 102 000 ба хайр розӣ кардед. боз албатта хушрӯ муомила дорад, арзон карда мешавад. марҳамат биёед аз номи канали мо гап занед. бо Авто Дубай теҷа бошед. бай. бародаро марҳамат. Lexus RX 350 солиш 2014 америкаи мошин бародаро. салон сиёҳ, ҳуҷҷатошам то охири солай тамошо кунед. срочния бародаро 174 000 сомон.
ам аромат кадоме гирифтане бародаро RX 350 сафед салон сиёҳ аромат кинед нархи зурой дискови F Sport состояние мошин зурай бародаро нархишда 100% арзандай нархи арзон кадоме дар курай бародаро инам аромат салонаш ҳамаш тозаки хушрӯ салон сиёҳ аморат сидениёш хой дави ҳамаш бародаро дора дудари пеш бесключевой памят сидени ин кодаш бизанем бинем 137 моҳаи мошин ҳолат сидении пеш чорведаи мошин бародаро 170 000 мил пробег дора мошин тамошо кунем состояние зураи мошина бародаро чорведа обогрев охлаждение джойстик монитор калон аромат кине бародаро срочняи мошин успед кине бародаром аромат BMW X5 соли 2015 мотор севним бензин тамошо кине бародаро халиҷияи мошин состояние зурай нархш 167 000 сомон ам аромат кадоми дар курай бародаро X5 нархи дастрас фаролет бародаро дискабалонушам нав светиш тёмна коричневый свет чанд свети фасонай тамошо кинен аромат арқибаш хой давияи мошин бародаро кадоми дар кор буд ам аромат нархиш нархи дастрас я арзон намешава зурай состояние мошин 4 дар бесключевой доступ парда мебел коричневый бародаро тамошо кинем потолок сиёҳ панорама задний климат контрол аромат кине бародаро нархиш созай голограмма дора мошин пробегиш 182 000 километр аромат сидении пеш селекториш кобра бародаро кадоми дар курай аромат нархиш зурай бародаро салом алейкум бародаром аромат Hyundai Grand Ware соли 2014 корея мошин бародаро тамошо кунем мотор 2.4 состояние мошин зурай айвагон як даст гаштагай 5 моҳ гаштагай 6 моҳ гаштагай бародаро нархиш нархи дастрас срочняи мошин 84 000 сомон ям аромат корейкаи мошин состояние зурай комплектацияшам зурай бародаро кадом дар кор будинам аромат кинем нархи мошин ҳамаш хой давияй Hyundai Grand Ware мотор 2.4 тамошо кунем салониш салон сиёҳ ҷош мебел задний обогрев ҳолати сидении ақибаш ҳамаш чоткияи мошина дудари пеш бесключевой тамошо кунем бародаро лифт дора 250 000 километр пробег корейкаи мошин бародаро монитор обогрев акустика дора бародаро сидении пеш кадом дар кор буд маромат срочная бародаро успед кинем маромат бародаро Mercedes E-класс 213 кузов соли 2017 европаи мошин тамошо кунем состояние зурай ҳуҷҷат тонировкарам дорад то охири сола бамперош AMG пакет нархиш 223 000 сомон на маромат кадом дар курай бародаро нархиш нархи дастрас состояние зурай мошина тамошо кунем дискабалонушам нозадаи мошин кадоми дар курай бародаро инам аромат муроҷиат кинем мошин нархиш нархи дастрас 223 000 сомон тамошо кинем салониш салон сиёҳ подсветка дора ҳуҷҷат ҳама чиза дора мошин аромат шток электрони ҳолати сидении пеш ҳамаш хой давияи мошина кадом дар курай бародаро инам аромат пробегиш 120 000 километр маромат кинем бародаро маромат бародаро BYD Song L соли 2024 думоҳагӣ мошин 662 километр запаси худ дора бародаро тамошо кунем пробегиш 7000 километр ҳуҷҷат тонировкаш нав максимальни комплектацияшай бародаро спортивный вариантшай мошин тамошо кунем нархиш 298 000 сомон охири нархшай ҳуҷҷат тонировкарам дора бародаро навай ам аромат гарани
варианти зур шаи мошин бародаро. Ранги спортивный апоникош перфорация колодкиё қадари балонош пачка ҷош сенсор бародаро. 8 камера дора бародаро. То дуруни салонош ҳама ҷош камера дора мошина. Марҳамат тамошо кинед. Ақибаш ранги урус будай. Уруса хитоиш. Марҳамат. Изолаи бад будай мошин бародаро. ҷошам камера дора. Спойлериш мешина мехиза бародаро. Марҳамат тамошо кинед. Салонош ҷош алкантара. Дарош ба кнопка махкам мешава бародаро. Акустикаш дин аудио че. Тамошо кинед бародаро. Кожаи ҷош алкантара. Дизайни мошин зури бадай бародаро. Тамошо кинед. Подсветка, матсветка, задний климат контрол. Зури бадай мошин бародаро. Панорама сиденёшам. Ранги competition. Тамошо кинед бародаро. Зури мошин. Подсветковош. Дизайнаш фасони бад. Тамошо кинед. Пачкаи мошин. Любой наворота дора. 360 голограмма. Акустика. Инҷош Face ID. Инҷо камера дора бародаро. Қоидави бадай мошин. Тамошо кинед. 4 режимай 515 лошадкаи мошин. Гарани оборотгириш зури бадай мошина. Тамошо кинед. Подсветка, матсветка, фасони бадай. Кадом дар корай марҳамат. Нархи дастрасай бародаро 298 000 сомон. Марҳамат бародаро. Камри 6 СК солуш 2021. Мотор 2.5. ҳуҷҷат тонировкаш то охири сола. Нархш 203 000 сомон. Марҳамат кинед бародаро. Кадом дар корай 6 СК соли 2021. 203 000 сомон. балоношам нав. Ягон расход надора мошин бародаро. пробегшам кама. Марҳамат ақибаш ҳамаш қоидавиаи мошина. балонош пачка. Марҳамат салонош кожни салон. Салон сиёҳ. Тамошо кинед. Састани созаи мошина. 46 000 мил пробег дора бародаро. Монторш болудай. Кадом дар корай марҳамат. Набин коди мошин. 2021 тоза. Марҳамат бародаро. Камри 6 гибрид солиш 2018 японкаи мошин. Тамошо кинед. ҳуҷҷат тонировкаш нав шудагиай бародаро 1 сола. Састани мошин зурай. Нархш 222 000 сомон. Марҳамат кинед бародаро. Нархи дастрас. Мошин гибрид батареи ҳамаш қоидавиай. балоношам нав. Тамошо кинед. Састаяниш зурай мошина. Ранги 6 евро. Светиш сафеди трёхкомпонент. Марҳамат кинед. Кадом дар кор буд? Бинед бародаро. Ба ҳазур. Любой ҷоша проверка кинед. Салон сиёҳ кожаошам дар ҳолати хуб. 2.5 безключовой доступ. Датчик BSM дора бародаро. Голограмма дора мошин. 110 000 километр пробег. Тамошо кинед бародаро. састани мошин. нағзай. Се режима обогрев. Марҳамат кинед. Подсветка задагиам шабо. Алейкум бачаҳо. Ина марҳамат. Бисёр басон плюс ромека ина марҳамат бачаҳо. 2024 01 бачаҳо. Идеальный состояние бачаҳо. Запас худ 525 километр. Ина бачаҳо 2 плюс меписем. Ина бачаҳо марҳамат кинед. Задний камера дора, партроник дора, боло лук. Вентиляция салон, все режим вождения, монитори колон, боло люкс, камерой спортивный, на задний ряд, старт-стоп, режим зимний дора бачаҳо. Инам марҳамат. Мула дасалка 5 дарза бачаҳо. 160 000 сомон. Фақат успет кинед бачаҳо ки нархо дига намебинед. 2024 соли мошинча. Субҳаналлоҳ зангои шумо интизорем. ассалому алайкум бародаро, любителои Мерседес. Марҳамат, як варианти деуна барои шуморо. Мерседес Benz 221 бародаро, рестайлинги 222 кадаги.
объеми 5 бародаро Европа нозадан мошин сасяниш бародаро идеальный хишвай кадом хайдора марҳамат номерош бародаро падарка ранги сафед трёх компонент бародаро мошин полный рестайлинг кадагай кадом хайдора номерош сёб так видео мемонун бием бародаро мошинчара пеши бинед бо камтар дига муомила дорам мошин погиза рестайлинги май бихкадагай максимальный комплектацияша бародаро фулай лонгай балонош бардаро я 60-70% салон кожа мешава климат контрол қафо дора болош панорамная крыша бардаро бесключевой доступ дора тачик слипер зона дора тамошо кунед мошинча сасяниш гарен тоза 4 дар электропакет памят сидельни мошин бардаро мотор коробка ҳам анҷош 100% қойдави камудис нами лабоиш бардаро кафидаги дора кондиционерош кор мекуна ина кадом харидора бардаро як варианти деона барои шумора ба нархи дастрас срочни бардаро. Ассалому алейкум бародаро, марҳамат кунед як варианти беҳад арзони дига Lexus ES 350 солиш 2014 рестайлинги 2021 кадаги мошинча максимальный комплектация бародаро фарои селупақати бампери пеш қафош патрони дора 4 дар бесключевой доступ люкдор мошинча бародаро фақат як химическа кор дора тамом падкузов ягон ҷош ягон кор надора падиров кашидаги полни тайёрай ва круг мегардам мошинчаро тамошо кунед ҳолати диска балонош ҳолати салонаш бародаро кожаи салони сафед кожаш ягон ҷош даридагӣ харошидагӣ надора датчик BCM памят сидени 4 дар электропакет дай 2014 сиденьо дутарафа лифтакӣ мебелни рум дутарафа мултирум стар стоп обогрев сидени охлаждение сидени се номер режим вождения эко нормал спорт кадомида дар кора бародаро марҳамат люками дора наватса муроҷиат кунед комментария кадомида таги ҳамин видео бисёр лайк мегира бародаро якта телевизори full HD размери 35 айноми магазини шаҳрбо падарка марҳамат кунед бародаро Toyota Fielder солиш 2014 комплектация WXB гибрид бародаро нархиш 114 000 сомон мошин айвагон як даст бародаро гирифтаги 5-6 моҳи дига ҳуҷҷат танировка утилизатсия дора тамошо кунед комплектация WXB ше бародаро мошинча гибрида мотор коробка ҳама чизаш қоидави 4 та балони пачка тамошо кунед бародаро балонош дина задаги 4 та балони на панал задаги бародаро марҳамат тамошо кунед бампери пеш бародаро қати капот кам тарак сарапена дора ина кадоми варианти тайёр мепурса бародаро як варианти арзон барои шумора 4 та дар электропакет ба кавёш қад мешавад тарафа мультирул дора мошин заводид гибрид акор кеса кондиционерш бародаро як монитори Android ина марҳамат кадоми хайбара номерои соҳибшатаги мемонун бародаро бием мошинчара харидорӣ кунед. Салом аз Хитой, марҳамат, подписка автокитай любителе Липмотор S11 2024 запас ход 520 км фул комплектация нигоҳ кунед ҷарана чихе базебай қаду қоматша 360 градуса камера дора бакавоёш ҷамъ мешава даро бесключой доступ балонош ягон 85% тамошо кунед ако ина ҳолати қафош мошин саб сиёҳай датчик слипих зон бисмилла салоншам гарени хушрӯай салонуш дискаменко лифт ду тарафа ин мониторо ҳар чиш кор мекунанд яна мудаш простойтарай монитор дутиш кор мекунанд эҷаш камера дора болош полни панорама обогрев сидени дора ҳолати қафоро тамошо мекунем салом аз Хитой, марҳамат, подписка автокитай любителои Ion S 2024 запас ход 480 км 2024 8моҳай бачаҳо нигоҳ кунед чихе хушрӯй тозай касе бигирад гарани мошин свежиай дар Хитой камтар гаштаги набакои сиёҳ зури бад аст астаяниш хе мебини шайпеш дар он шаби аги пачка боша нархи дастрас мемонум муспет кунем бисмилла хе Ion S аям ина ҳолати салонаш я мошин нави бадай
пачка нест бародаро, гаштагиа кам. ин ҳолати қафош. марҳамат ако, нархҳои кулма дар душанбе вақти кадоме хандид, нархҳои идона мекунем ако. Ion S 2020 запас ход 460 километра, 105,000 сомон, солона ҳуҷҷатош қати тайёр. бачаҳо мошинча гарани зурай, гарантияш қати 250-300 километр мегарди. хушрӯ ки зиёд ҳам мегарди бародаро. яъни нигоҳ кунед, винешка ягон кор надора, мошин дар хитой гаштаги ако. хитой да. ина марҳамат 105,000 сомон, солона ҳуҷҷатош тайёр мегири. сари итқати газ метӣ ина. ина тамошо кунед, болош хеле лук дора. поликош ҳаст. ҳуҷҷатои солона хати ако, марҳамат муроҷиат кунед, номеро соҳибша мемонем. салом аз хитой. марҳамат бародаро, Ion S Plus 2024 10 моҳа. мошин наввай, запас ход 480 километр. нархи дастрас мемонам 145,000 сомон то душанбе. хеле нархҳо фақат автокитай дай. моделои навай, дарунаш полни эсай мошин. чо? на ҳолати салон. доставка i5 то 10 рӯза то кулма, 3 рӯз дига то душанбера. ина харидоро боша муроҷиат кунед. дар душанбе мошинои 160-65 ай. салом аз хитой, марҳамат, подписка автокитай любителои Dongfeng Fortune. мошин 2025 2 моҳа. ако якум бора хоҳиш мекунем дастгирӣ кунем, ҳаракат мекунем, мо нархҳоро дастрас монем, дастгирӣ нест. якум бора шумо хоҳиш кардесем, лайка мезанем, падилитса мекунем. нархи арзон то кулмара. запас ходаш 555 километр. нигоҳ кунед чӣ мошин базе бай. баъд мошин нав пачкай бародаро. ина любитело марҳамат. гарани базе бай. балонош 100% навай мошин. нархи дастрас то кулмара мемонем, марҳамат. ина ҳолати қафош. ҳолати пеша тамошо мекунем салонша. монитори калон, болош полни панорама. ина ҳолати қафош. нарх 145,000 сомон то кулма нархи мошин. марҳамат, доставка i5 то 10 рӯза. салом аз хитой. марҳамат бародаро, тамошо кунед. Dongfeng L007 2024 2 моҳагӣ. запас ходаш 560 километр. мошин гарани тозаи. неки як гапае ки мошина фурӯхтагем. ина тамошо кунед. ҳолати салонаш полни салон светли, 360 градуса камера, беспроводной зарядник, болош полни панорамай. ина ҳолати қафош. ҳамин вариантҳо меғалта бародаро, метавонем муроҷиат кунед. бози ҳамин вариант бо яди тай дига ҳаст. Netta S, Netta GT, Ion RT, ҳамин вариантҳо хати. автокитай дар хизмати шумост. марҳамат ако, Велместер 2020 запас ход 400 километра ако, фул комплектатсия. Велместер простой нестай. нигоҳ кунед, балоно диска қати, бамперош фарқ мекуна. скаменко ду тарафа лифтай, болош панорама. яре мошинчаи зурай, нигоҳ ба чихе базе бай. нархшам нархи зури бад мемонем, растамошка утилизатсияш қати 99,000 сомон. я нигоҳ кунем, гарен мошин базе бай, ҳолати қафош. багажам кнопка қатия. салонша тамошо мекунем. бисмилла. салон подсветка дора, скаменко ду тарафа лифт, чанд режим, поликош ҳаст. кондиционер ях, монитори калон. не хали болош полни панорама. подсветкаш. ҳолати қафош, қафорам подсветка дора. дар ин мошин тоза ако. номеро соҳибша мемонем, муроҷиат кунед. 99,000 сомон, растамошка утилизатсия кардагӣ тайёр. марҳамат ако, Xpeng 2019 запас ход 400 километра, фул комплектатсия, 360 градуса камера дора, сиденё лифт, массаж, гарани наворотои зуд дора. нархи дастрас хати 90,000 сомон, солона ҳуҷҷатош хати.
اینا مرحمت نه بالاشان کامره بچه‌ها خیلی بلند میشه تو میخوره گره نوراتو زور داره اینا حالت قفاش багаж кнопка қатяй бисмилlah салонш тамошо мекунед салон сиёҳ сидени лифт чандта режим ду тарафа лифта сидениёш массажам дора бачо абагриф дора ина монитори калон консенш кор мекунад гарани мошинчаи зурай ина ҳолати қафош марҳамат харидоро боша муроҷиат кунед номери соҳибша мемонум марҳамат ако айон с 2024 запас ход 480 километра нархи зури бад мемонем марҳамат 139000 сомон растамошка авторизатсияш қатӣ гарани мошинча сиропи тоза ин амиҷаш камакак расидаги бампера диден номераи соҳибша мемонем муроҷиат кунед 139000 сомон мошин нав омадаги не танировкаша мекунен ина ҳолати қафош мошинча гарани хадавоиш сиропа ягон кор надора ина ҳолати салон салон сиёҳ мошин пачни рав пачка баринай ана болош лук дора ҳолати қафош инаи ҳандалҳо падарка на марҳамат